ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, бо умеди хушиҳои рӯзгори шумо ба нашри навбатии барномаи футболи осиё шурӯъ мекунем. Лигаи бартари чемпионҳо ба даври бозиҳои ҳазфӣ расид ва мо имрӯз дар бораи дастаҳои шарқи осиё ба шумо мегӯем. хабари ҳангомавие ки то ҳол шаҳри пурраи худро наёфтааст, аз бозиҳои лигаи бартари чемпионҳои осиё даст кашидани дастаи Шандон Тайшари Чин мебошад. Ин даста барои гузарондани бозии даври охири лигаи чемпионҳо бо тими Улсан Ҳюндаи Кореяи Ҷанубӣ ба бозӣ наомад ва сабабаш тахминан хуруҷ кардани бемории нав дар Ҷинан, минтақае ки ин даста муаррифӣ мекунад, баён мешавад. Аз рӯи фарзияи дигар, сабаби асосӣ аз лига даст кашидани Шандон Тайшан ин номуросоии байни ҳамдигари футболбозону роҳбарияти даста маънидод мешавад. Шандон Тайшан дар қатори 8 дастаи беҳтарин қарор дошт ва бо 10 имтиёз бе натиҷаи бозии охир ба ҳаштгонии беҳтарин тавре гуфтем шомил шуда муборизаро барои ҷом идома медод. аммо роҳбарияти даста ба чӯи хулоса омад ва ҳамаи натиҷаи бозиҳо дар лиги чемпионҳо ҳазф шуданд. дар ин бора муфассалтар баъдан ба шумо ҳарф хоҳем зад. биёед бармегардем ба бозиҳои даври охири лигаи бартари чемпионҳои дар ин минтақа. Йокоҳама Маринеси Ҷопон дар ҷамъбасти ин гурӯҳ зинаи аввалро ки бо касби 18 имтиёз соҳиб шуд ва аз дастаи ҷои дуюм 3 имтиёзи бештар ба даст овард, ишғол мекунад. дар даври охир ин даста дар сафар бо дастаи Шанхай Порти Чин қувва санҷид. Йокоҳама аз 7 вохӯрӣ дар 6 пирӯзӣ ба даст оварда, як ҳамагӣ бохт дорад ва мусовӣ надорад. ҳоло футболбозони дастаи ин ҷо Йокоҳама Маринес бисёр зарбаи олӣ мезананд. бозӣ бо натиҷаи 2-0 ба поён расид. Асаҳи Уэнака дар дақиқаи 64 ва Ҷун Амано дар дақиқаи 69 тӯбҳоро ба самар расониданд. агар дар ҷадвали мусобиқоти ғарби осиё се дастаи Арабистони Саудӣ дар ҷойҳои аз якум то сеюм мавқеъ гирифта бошанд, пас дар ин минтақа ду дастаи Ҷопон, Йокоҳама ва Кавасаки аз ҳама беҳтар буданд. Кавасаки Фронталия дар даври поёнии мусобиқа дастаи зинаи охир, аутсайдер Централ Кост Маринесро аз Австралия ба ҳузур пазируфт. Кавасаки Фронталия аз пешсаф як ғалаба камтар дошт, ду бохт дар ин ҷо содир шуд ва 15 имтиёз дошт. дар ин вохӯрӣ Кавасаки Фронталия беҳтар бозӣ карда бо 2 гол ҳарифашро шикаст дод. Эрисон де Соузаи бразилиягӣ собиқ шуд ва Марсиньо Барбоза голи дуввумро ба дарвоза зад. Sail into the next round. For Central Coast Mariners, the campaign ends in defeat. дастаи ҷаҳор дарул таъзими Малайзия футболи осиё ва мухлисону мутахассисонро дар ҳайрат гузошт ва дар аввалин ширкаташ дар лигаи бартар соҳиби ҷои сеюм гардид. ҷаҳор аз 8 вохӯрӣ 4 ғалаба, 2 мусовӣ ва 1 бохтро ба омори ҳунарнамоияш сабт кард ва бо 14 имтиёз аз Гванҷуи Кореяи Ҷанубӣ пеш гузашт. дар даври охир натиҷаи аз ҳама бузург бо ширкати дастаҳои ҷаҳор дарул таъзим ва Поҳанг Стиллерс ба қайд гирифта шуд. ба дидани лаҳзаҳои ин бозӣ меравем. дар ҳақиқат ҷаҳор арзандаи таъриф аст ва маҳз ин даста дар баробари Йокоҳама Маринес танҳо як бохт дорад. як бохт дошт ки ин ҷо 2 мусовӣ ҳам дошт, 4 ғалаба ҳам дошт. лаҳзаҳои ин бозиро тамошо кардан иҷозат нест, зеро Конфедератсияи футболи осиё ҳуқуқи пахшро харидааст. ҷаҳор легионерҳои беҳтаринро ҷамъ овардааст ва онҳо беҳамто буданд. Арибаси испанӣ бо голи аввал, Бергсони бразилиягӣ бо голи дуввум, Ҷезеи испанӣ, Ҷорҷе Обрегони колумбиягӣ ва Ариф Аймани мизбон 5 тӯбро ба дарвозаи меҳмонашон Поҳанг Стиллер зада 2 гол аз дарвозаашон гирифтанд. 5-2 натиҷаи ин бозӣ аст. Гванҷуи Кореяи Ҷанубӣ дар охирин фурсат аз зинаи сеюм дарканор шуд. ин даста дар майдонаш боз як дастаи нави лигаи бартари чемпионҳо Бурирам Юнайтеди Таиландро мағлуб карда натавонист. Бурирам ҳам барои мавсими нави лигаи бартари осиё омодагӣ пухта дидааст ва дар қатори 8 дастаи беҳтарин шомил шуд. зинаи шашум барои Бурирам дар ҳақиқат дастоварди чашмрас аст. Бурирам дар сафар гӯё дар майдони худ бозӣ мекарда бошад. ба дарвозаи соҳибони майдон фишор оварду то дақиқаи 35 тавассути 20-соли бразилиягӣ ва Мартин Бокеи итолиёвӣ ба дарвозаи Гванҷу 2 гол зад. аммо Оҳ Ҳусён бо 2 голаш ҳисоби баробариро бар ҷой гузошт. дар ҳайати Бурирам ҳам бозигарони зархарид хеле зиёданд.
дастаи сеюми ҷопон Виселкобе соҳиби зинаи панҷум шуд. ин даста дар ҳамаи бозиҳои хонагиаш ба ғалаба сазовор гардид ва тавре гуфтем барои аз мусобиқа берун шудани Шандон Тайшан аз се имтиёзи пирӯзиаш ҳам бенасиб монд. аз ҳамин сабаб Виселкобе ба зинаи панҷум фаромад. дар даври ҳаштум Виселкобе ба меҳмонии дастаи чинии Шанхай Шенхуа омад. барои Шанхай ғалаба чун обу ҳаво зарур буд ва ба ғалаба ноил гардид. ба ҳамин тартиб дар бозиҳои ҳаштякниҳои шарқи Осиё ки ҳафтаи оянда рӯзи 4 ва 5 март гузаронида мешаванд, Шанхай Порт бо Йокоҳама Маринес, Шанхай Шенхуа бо Кавасаки Фронтале, Бурирам Юнайтед бо Ҷаҳор Дарул Таъзим, Виселкобе бо Гуанҷу қува меозмоянд. бозиҳои ҳаштякниҳоӣ аз рафту баргашт иборатанд ва дидорҳои баргашт рӯзҳои 11 ва 12 март хоҳанд гузашт. дӯстони гиромӣ, дар ҳамин ҷо бо гурӯҳи ҳамкоронам барномаи имрӯзаро ба поён мерасонем. сеҳатманду пирӯз ва комёб бошед. хайр то боздид. худро эҳтиёт кунед.